Кашиҳои ҷоми ҷаҳон 2018 бо шикасти дастаҳои қавӣ оғоз шуд. Аргентина, Португалия ки ситораҳои дурахшони футболи муосир Лионел Месси ва Криштиану Роналдо онҷо ҳунарнамоӣ мекунанд, бар ҳарифони хеш Фаронса ва Уругвай пирӯз шуда натавонистанд. Барои ду чеҳраи футбол ин мусобиқот ба поён расид. Акнун навбат боз ба як дастаи пурқувват Испания аст. Тими Фернандо Йеро мебояд барои ба даври дигар баромадан мизбони мусобиқаро мағлуб созад. Испания аз рӯи таҷриба ва иштирок дар чунин набардҳо ҳамеша фаъолу муваффақ будааст, аммо дар ин мусобиқот бисёр ҳолатҳое ба назар расиданд ки пешгӯяш хеле душвор буд. Новбаста аз он ки Хуан Лопатеги сармураббии пешини Испания чанд рӯз қабл аз саршавӣ аз вазифааш барканор шуд, вале испаниҳо тавонистанд бо ду пирӯзӣ ва як мусовӣ ба даври дигар роҳ ёбанд. ҳанӯз моҳи ноябри соли 2017 дастаҳои мазкур дар як бозии дӯстона ки дар варзишгоҳи навбунёди шаҳри Санкт-Петербург баргузор шуда буд, бозиро бо натиҷаи мусовӣ ба поён расониданд. Станислав Черчесов, сармураббии дастаи мунтахаби Россия, дар нишасти хабарӣ қайд намуд ки ин навбат бозӣ аз рақобатҳои дигар куллан тафовут хоҳад дошт. мо тағйир ёфтем ва ба он хотир ки тағйирот анҷом диҳем. ҳаёт ин чизро маҷбур мекунад. се бозингаре ки номзад барои дар ҳайати асосӣ бозӣ кардан доштанд, бо сабаби осеб ба мундиал даъват нашуданд ва мо бо ҳамин тағйиротҳо ба якчанд муваффақиятҳо ноил гардидем. испаниҳо чанд рӯз пеш аз мусобиқот мураббии худро иваз карданд ва сабабашро то ҳол намедонам. ҳоло дар бозии онҳо каме тағйирот ворид шуда, вазифаи бозингарон дар майдон куллан ба таври дигар ба роҳ монда шудааст. ин бозӣ аз рақобатҳои қаблӣ ки ҳамчун дидори дӯстона буд тафовут дорад. Фернандо Йеро дар навбати худ иброз намуд ки дастаи Испания бо тамоми қувва муқобили Россия бозӣ хоҳад кард. мо аллакай сифатҳои заифу қавии ҳарифро ба пуррагӣ омӯхтем. дар ду бозии аввал онҳо бисёр ҳам хуб ҳунарнамоӣ карда бо натиҷаи арзанда аз гурӯҳ ба даври дигар баромаданд. мунтахаби Россия футболбозони моҳир дорад ки бо услуби гуногун ҳунарнамоӣ мекунанд. ба ҳамаи бозингарон умед дорем. ҳамчунин мо баъзе бартариву мушкилотҳои бозии хешро таҳлил карда нисбат ба рӯзҳои гузашта зиёдтар тамрин намудем. медонам ки фазои варзишгоҳ аз ҷониби мизбонон хеле баланд мешавад, аммо Марокаш ва Ирон ҳам мухлисони зиёд доштанд ки дар он бозӣ мо муваффақ шудем. аз пушти мо миллион нафар испаниҳо мухлисӣ доранд. ба ҳар сурат натиҷа дар майдон маълум мешавад. дастаи Фернандо Йеро охирин марҳилаи омодагиро барои бозии даври яккашниҳои ҷоми ҷаҳон 2018 бо мунтахаби футболи Россия дар варзишгоҳи Лужники баргузор карда истодааст. ва ҳоло дар ҳайати дастаи мунтахаби Испания футболбозони асосии ситораҳои футболи муосир Жерар Пике, Серхио Бускес, Андрес Инеста, Лукас Васкес, Марко Асенсио ва дигар бозингарон машқу тамрин мекунанд ва ҳолати ин бозингарон фикр мекунам хеле хуб аст ва барои тими мунтахаби Россия низ ин бозӣ бисёр ҳам мушкил хоҳад буд, чунки ин бозӣ ҳассос ва дидани барои ҳар ду даста дар ин марҳила ба ҳисоб меравад. дар дастаи мунтахаби Испания қабл аз ин бозӣ шояд якчанд тағйирот ба амал ояд. эҳтимол меравад ки Жерар Пике бо сабаби осеб дар ин дидор ширкат накунад.